муҳорибаи рейтингӣ дар вазни миёна байни чорум рақами рейтинг Билол Муҳаммад бо рекорди 22.3 ва панҷум рақами рейтинг Гилберт Бёрнс бо рекорди 22.5 дар коркар қарор дорад ва метавонад ки рӯзи 6 май дар турнири UFC 288 баргузор гардад. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои пешравии канали мо лайк роз нави UFC Муҳаммад Мокаев ба ҷанговарони вазни худ муроҷиат карда чунин суханҳо навишт: ҳоло ҳам ягон ҷанговар аз топ-10 хоҳиши бо ман ҷангидан надорад. ҳатто нигоҳ нокарда ба он ки як пой ман осеб дорад. ман мефаҳмам ки онҳо бо ҷанговарони дар рейтинг аз худ поён буда ҷангидан намехоҳанд. аммо ман ҷанговари бебохтум. агар ки онҳо маро рақиби осон шуморанд, пас чаро ки як тай аз ин ҷанговарони топ-10 бар зидди ман ба муҳориба баромада ин хайпи маро чӣ гуна કે онҳо маро меноманд ман намекунанд. ман дар ҳамин ҷоям навиштааст Мокаев. хотиррасон мекунем ки Муҳаммад Мокаев ҷанговари бебох буда рекорди 10-0 дорад ва ӯ рӯзи 18 март дар турнири UFC 286 чорум ғалабаи худро дар ташкилоти UFC ба даст оварда буд. айни замон Муҳаммад Мокаев дар рейтинги вазни 57 кг UFC дар ҷои 12 қарор дорад. чемпиони вазни ним сабуки UFC Александр Волкановский омода аст ки дар муҳорибаи Ислам Махачев ҷанговари эҳтиётӣ шавад. реванш бо Ислам бояд ки баргузор гардад. мо бояд ки ин коро кунем. аз ҳамин сабаб интизор мешавем ва мебинем ки чӣ гап мешавад. ман фаъол будан мехоҳам ва ин чиз барои ман муҳим аст. аз ҳамин сабаб ман бекор нишастан намехоҳам. ман медонам ки дер ё зуд ба ман ин муҳорибаро медиҳанд. аммо ман бекор истода ва ин муҳорибаро интизор шудан намехоҳам. ман муҳориба мегузаронам, аз пушти корҳои худ мешам. лекин ин реванш бояд ки баргузор гардад ва мо ин корро аниқ мекунем. моҳи июл ман зидди Яир Родригес муҳориба мегузаронам ва баъд мебинем ки чӣ гап мешавад. ман омодаам ки зидди Ислам дар любой макон муҳориба гузаронам. агар ки ба ман пешниҳод кунанд, пас ман тайёрам ки бо ӯ дар Абу-Даби муҳориба гузаронам ё ин ки дар муҳорибаи унвони ҷанговари эҳтиётӣ шавам. шумо медонед ки ман омодаам ки дар муддати кӯтоҳ ба муҳориба баром, бо дасти шикаста ба муҳориба баром. ман барои ҳамаи чиз омодаам ва ягон визов маро наметарсонад, гуфтааст Волкановский. дӯстон, худи шумо реванши Александр Волкановский ва Ислам Махачевро дидан мехостен ё не? метавонед фикротонро нависен. мо боша мегузарем ба дигар хабар. ҷанговари маъруфи тоҷик чемпиони ташкилоти LFA дар вазни 61 кг Муин Ғафуров шаби гузашта як муҳорибаи худро аз архиваш чоп карда навишт ки иншааллоҳ баъди моҳи Рамазон ҳаракат ба пеш. ва ҳамин гуна Муин фаҳмонда дод ки муҳорибаи навбатии худро баъди моҳи Рамазон мегузаронад. бояд гуфт ки бисёр овозаҳо ҳаст ки Муин муҳорибаи навбатии худро метавонад ки дар ташкилоти UFC гузаронад. оиди чиз якчанд шахсони машҳур ба монанди Нурулло Алиев, Лоиқ Раҷабов ва сармураббии зали Кайзен MMA Нима Мазҳарӣ гуфта буданд. барои ҳамин дӯстон интизор мешавем ва умедвор мешавем ки ҳамаи кор маҳз ҳамин гуна мешаваду мо шумо муҳорибаи навбатии Муинро дар UFC мебинем. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Чарлз Оливейра сабаби қатъ шудани муҳорибаашро зидди Бенил Дариуш гуфт: ман тамрин карда наметавонистам. дар вақти тамрини гӯштин осеб гирифтам, аммо ман омода шуданро идома медодам. чӣ қадаре ки метавонистам кӯшиш кардам, аммо ин кофӣ набуд ва мо маҷбур шудем ки аз ин муҳориба даст кашем. ман бояд ки якчанд рӯз аз тамринҳо дур шавам ва баъд ба зал бармегардам ва мо саҳнаи нави муҳорибаро қабул мекунем. ба наздикӣ ман тамринҳои худро оғоз мекунам. осеби ман хурд аст ва мо якчанд рӯз истироҳат мекунем то ин ки бо осеб ба муҳориба набароем. як маротиба аллакай ман чунин хатогиро карда будам ва ман ин корро такрор кардан намехоҳам. ҳозир мо як қадам ба қафо мегузорем то ин ки ба наздикӣ 2-3 қадам ба пеш гузорем, гуфтааст Оливейра. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Чарлз Оливейра ва Бенил Дариуш бояд ки рӯзи 6 май дар турнири UFC 288 баргузор мегардид. аммо акнун ин муҳорибаро рӯзи 10 июн дар турнири UFC 289 ташкил кардан мехоҳанд. лекин бояд қайд кард ки ин саҳна ҳоло расман эълон шудагӣ нест. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикр ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.